ассалому алайкум бародарон, ҳама касо созани хубен. Бародарҷоно, ирӯза видеомон боз дар бораи сайти Mitrex SS, сайти нави инвеститсионӣ ки як дусе рӯзи ҳамин сайта видео кесем ва дар ҳамин сайт кор кесем. Сайт активна сума додааст ва сумаи нора зиёд кесад. Дар ирӯза видеомон боз аз сайт мо вивод мекунем ва тарзи виводша шумода нишон метем. Чӣ хел дидесем бародарон, ман дар сайт 780 рубл депозит кардагиам, 899 рубл вивод кардагиам, 627 рубли дигар дар балансим астад. ин сайт чӣ хел кор мекунад бародарон? ин сайт дар шумо сум инвеститсия мекунед ва инвеститсияхтон сум кор мекунед. нигоҳ кунед бародарон, се намуди тарифни план дорад. Якумаш аз 100 рубл сар мешавад, 135% дар 60 соат. ина нигоҳ кунед бародарҷоно, агар шумо 100 рубл хоб кунед, ин инҷа хелаш калкулятор дорад. дар 60 соат 135 рубл фоида мебинед. ва агар 1000 рубл хоб кунед, дар 60 соат 1500 рубл, 1500 рубл чиста фоида мемонад шумода. агар 10000 рубл хоб кунед, 22500 рубл. баландиш тарифни планаш аз 3000 рубл то 1 миллион рубл мешавад. агар 30000 рубл хоб кардед, 165000 дар 24 соат шумо кор мекунед. 165000 рубл. ин ахтон чӣ хел дидесен? ҳозир бародарон, мо аз сайт вивод мекунем ва тарзи виводшам шумода нишон метем. пеш аз вивод кардан настройкотон дабдурен, кашлокотона сахранӣ кунем. ман сахранӣ кардагиам пайма медрон якум вивод мекунам. ина чӣ хел дидесен? ин ҳамаи виводои ман 106, 268, 239, 103, 183 ҳамаш успешноай вивод кардагиам. ҳоли 627 рубли дигар дар балансим буд. ҳамаша вивод мекунем бародарон ва мебинем ки сайт вивод мекунем ё не. виберите кошелек мега пайра интихоб мекунем. 627 рубл интихоб мекунем. дале выплата успешно подтверждена, проверьте баланс кошелька. чӣ хеле дидесем? виводошон секунда мегзарад, хеле ажидаида ҳоли нарафтеса виводошон. ҳамин сума вивод карди ҷош дод дар балансит мия мераса. ина 627 рубл успешно шид. ҳозир пайр кашлоку медрон барои боваритон шумода нишон метавам. ина бародарҷоно медрем пайр кашлок. пайр кашлокум да агон 5-10 рубл буд. ина чӣ хел дидестен? 641 рубл шида. ина 627 рубл нав омада расида. ина санаш 5 феврал соати 20:52. 627 рубл дар баланси мо омад расид. сайт платит кесай бародарҷоно, бидурен ҳама каса кор кунен. беҳтарин сайта барои сумотуна зиёд кардан. бародарҷоно, боз дар сайт чӣ хел шумо метавонед кор кунед? ҳозир ҳамини ишонтон метавон дар сайтам дар аккаунтам бидрон. дар сайт шумо метавонед видео кунед ва видео кунед дар ягон YouTube, Telegram, WhatsApp, Viber, Vkontakte, Twitter, Facebook ҳамира репост кунед. аз 10 рубл то 15000 рубл метатон. ина ман дута видео кардагиам. аятиш 10 рубл, аятиш 120 рубл дар ма додагия. 120 рубл дар баланси ма додагия. чӣ хел дидем бародарҷоно? инам хеле тарзи виводиш, тарзи коркуниш ва сайт кор кеса ба ҳаматон суми соз мета. ҳама каса медурен сайта кор мекунем бародарон. чизеро нафаҳмидем бародарон, телеграм канали худам дар поёни ҳамин силкаи закреплёни комментария мемонам. бидурен телеграм каналам. чизеро нафаҳмидем ай худам пурсен. дар телеграм канал ҳамаи сайтое ки мебуроям дар аввал дар онҷа мемонам, баъд видео мекунам дар YouTube мепартам бародарон. чӣ хеле дидесен? сайт дуруст чӣ кор кеса 14 миллиону 477 ҳазор рубли депозит кардагиам ва 38000 рубл 38 000
3,874,648 рубл ай сайт вивид кардагиам. Инҷа қариб 5,000 одам ин сайта кор киса. Ина паслени попоинаниҳошон 25,500, 100, 25,100. ина паслени вивидошон. Ина аймар амровада 627, 250, 4,000, 10, 27. ҳамада сайт дода истай, суми соз дода истай. ҳама каса медонем кор мекунем бародаро. боқӣ дар панои Аллоҳ бошен. ҳама видеои наваш дад кунем.